ассалому алайкум дӯстони азиз. Аввалан бар ҳама шумо саломатии хоҳон ҳастам. Имрӯз панҷшанбе 21 сентябр дар бораи қурби асъор маълумот медиҳем ки $100 баробар ба 1096 сомонӣ. ва ҳамчунин дӯстони азиз 100 евро баробар ба 1173 сомониву 17 дирам. ногуфта намонад дӯстони азиз, дар зери навор саҳми худро гузоред. ҳамон лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. аз шумо чизе намеравад. танҳо 1 сония вақти худро сар кунед. халос. раҳмат барои дастгирӣ. ва 1000 рубли русӣ баробар ба 113 сомонӣ. албатта хабари бад ин аст ки рубли русӣ то ҳол боло нашудааст. дар ин бора на танҳо тоҷикистон, балки давлатҳои осиёи миёна низ танқисӣ мекашанд. ва 1000 юан баробар ба 74 сомониву 20 дирамро нишон мекунад. дӯстони азиз, ҳар он чизе ки ҳаст мо бар шумо хабар дода истодаем. шумо низ моро дастгирӣ кунед. дар зери навор лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. раҳмат барои боварӣ ва барои дастгирӣ. худованд нигаҳбони шумо.